یا گفتانی دارم خاک موام بیام بگم که همه گفتان مورم بگم دا درون یوتیوب درون اینستاگرام دا короче розыгрыши устами кал دیمش барон باید دیگه хейтерай ку нау шайхай пайхай бромаден короче кунковати кадестен и розыгрышо ё да шумо бовар накунед ё розыгрыши ё кама барои кисай хичона накуне бовар на партоесун бун меҳнат мекуне и қадар азон мекасе она хуб даамхали одамо шумо бихезе пил партое 1000 рубли 1000 рубл биёй амон худиш даам ҷа кор куна ку розыгрыш итари утари эрутон сиёқати розыгрышотон барои аки типа хайр мекуне бу да ҳамин карантиноз да як капек мардум зора шумо мегире барои нам дуруғ яваи ме партои да карта амно 1000 сум ки ам мошина шумо бире вая намебире шумо и у ҳамаш одамои хиршонанд и роднояма дуруға просто ку ваё барои медони барои чия барои суми мардума хурданам натури ина натури суми мардума хурдестия натури та ин ҳамиҷа биё 1000 рубл да дуруи стройка кор ку кума бинам та охи шумо ба пили мардум одам шидестен одам шумо ҳишка биден обарон охи ти худ дия бо фикр ки ти ки буди чӣ шидӣ тамо аввал ки буди чӣ шидӣ ози бо гирифти ду мошине ки ти 1 миллион мондести 1 миллион ту фоида дидести фаҳмидӣ ду мошине ки мондагӣ ку ти дамо розыгрышо 50000 да арзиш надорад 50000 ма 20000 дамо мошинои тира намехарам унаму 1 миллион ма 20000 намехарам ти 1000 допустим ти 1000 билет кардагӣ ти 1000 билетат 1 миллион фоида дидести фаҳмидести 1 миллион ти фоида дидести ти нигоҳ ки чӣ ко кардести аки ти пила мегирӣ иҷа мардума фрев мекунӣ хурдести ти аввал мардума фрев кардӣ ки ти натонистӣ мардум қапидан короче гаренит кардан фаҳмидӣ барои ини корат гаренит кардан гуфтанд ки биги конкурста бигзарон ҳамехи аста ҳамун конкурса гузаронда наметонӣ ҳамун қапле ки мардум ясад чанд ҳазоре шидаги ай неҷа мардум москвада хованда аэропорда ҳар ҷо ҳам пула абрад нарои ки да дасти бачаҳо бите ҳамунҷа ямоҳа питанишонам бишава ҷонаишон ҳоз мисол да 1 рубл да 1 капек мардум зора не мақсад барои гап дар бораи вая ки ти наметонӣ ҳамун кора карда наметонӣ розыгриш карда наметонӣ биги пили мардума абрад на парту ти да байни ҳамун одамора морам ҳастем ти ҳишка ти инами ҳишкаи инами мо да мардуми ғариб да ҳишкаи ти уже ҳишка шидӣ ти пили 5000 айну фарух бидай ки бид 5 миллион бидам короче 1 миллиони чанқа бояд да картаи ти мегзашт ти бояд сборта закрит мекардӣ ти закрит накардӣ сборта закрит накардӣ пул гузаштан гирифт 3-4 миллион 2 миллион да ти да худ омада боша $30000 ти мардума хурдагӣ ту медонӣ амира ти просто дани маме худаш риси чанд шидаги ай биги пула возврат камун немози розыгрыши нав кадеси ку яса чанд билет фурӯхтаги исуси биги мардуми ғариб да москва хованд да ҳар ҷо хованд пула рӯи ки да ягон калоншон мисол амнора бигира обеспечивад кунад ту у розыгришта бас кине у рустами калтарам бас ки шумо намеше наметони ай удаами кор намебурои чӣ кунак мезанед не рустами калдар имина ти дам дахл дорам миёи хита ранги арӯсаку нез кардани хали карда хита чинчи хали мекунӣ ку наки фелои занакитаку ти агар ман як гапи пешинаеда ти агар имон медоштӣ фаҳмидӣ ти хита ихали мегирӣ соф инами намешиданиё фаҳмидӣ шумо инами гуфти ҳама гапо ки сензура борин одам мере дар онаму бояд барнома кардагӣ ку чақчақ гапу чапида мешине фирӯза ҳафизоваш почош ихали кардагӣ шумо худтона просто ку шармандаи дуруни ютуб кардесе фаҳмидесе шармандао бас кине коротона конкурсотона атмена кине ё пили мардума бигардоне битиен фаҳмидесте шумо ку баи охи ти яънами 1 рубли ира хурдести ку 2 рубли ира бихикти ҳам барои 1 рублшам ҷавоб мегӣ барои 2 рублшам ай фарзандат мезанам мебирояд ё ай ягон наздике ти фикр беақлен шумо просто ақл надоред фаҳмидесте пулиқа мардума мехире шумо хиёл мекунед 100% мегарде аяҷотон мезанам мебирояд ки дар кор нест ҳам пули ҳаром шумо ба пули ҳамун ҳаром калон шудаги ба пули ҳаром мере ба пули ҳаром мемуред шумо намешед розыгриш мекунед
розыгрыштон дуруға. Унам будача Абдурозиқ Абдухолиқа Абдурозиқа ҳамурам дар пули ҳаром вай каде ози бо розыгриш бачаҳо мо ёрдам мекунем. Ҳамурам ки худаш ба хайр калон шудаги ҳамун будака бифаҳмоне ки худаш ба хайри мардум калон шудеса не ки бо ҳаромӣ кадеса. Мисол ма дар пул партои дар картай нахалида мо ёрдам мекунем. Шумо 100 сум партои мебари я хунам карточкаи ту 20 сум 15 сум да гирифтаги я руған гирифтаги исм шакар пака ҳам 200 сум да харид кадаги нести и қамардум да картай ту пул партохтеса. И хайр неста. 5 ойлара агар ту 5 ойлара агар обеспечиват кини 5 ойлара обеспечиват кини мардум айҷа медони ту да пул чихе мепарта 100,000 200,000 мепарта ки и мебара мардума мисол обеспечиват мекуна хунашон да камбудиёшона буд мекуна. Леки шумо ҳеч кор кадан намекунед. 300 сум да чизе мехари как будто бо роликш мекунед намо харидем овардем на бачаҳо намеша шумо. В натуре ту балаболи. В натуре ту балаболи. Ту пули мардума мегири мехири ку хита ширин мекуни видео мекуни туда мекуни мазик махирсан. шумо ку ба худо қасам ку шумо рол бозӣ мекунед шумо рол бозӣ мекунед. Оли то шумо фикр мекунед ки мо хайп ё ки мо шумо да ин гапа гуфтестем ма хайпи тера ку задагим фаҳмиди ма да хайп дар кор нестам ма да агар хайп дар кор боша ку ранги инами шумо борин мебуром нем хали 4 мардума дурӯғ мекунам хайп мешам не ки дар кор неста фаҳмидесте шумо ма азоба любой кас кашидаги дар Россия медонам барои 1000 рубл ту мепартои 1000 рубл ту мегири мехири не за хуй ту мегири мехири ту мегири мехири ту чӣ ҷавоб меги барои пули ҳамо ту розыгришта мегири мошинта да ки мети кайфиятам мекунӣ на як рӯз гузашти 2 рӯз гузашти пага як фарзандат бизанад пага як оилат бизанад аммо пул ҳаромиш бизанад баъд чӣ кор мекунӣ бо меган ку пули ҳаром да одами ҳаром ку ягон чӣ вай намекунад шумо ба пули ҳаром бой шидесте натури шумо ба пули ҳаром бой шидесте шуморо ку худо задесте ку ай идабо бадтартон кунад пато шумо як бор фикр як мардуми камбағала кунед шумо мардуми камбағала як бор фикр кунед шумо ина блогеро айне мардум ай просмотр пул кор мекунед бас то неста ки боиқа гуфте уно шонем сивай ка ки мо мегирем $100 мепартем ҳар як олияи камбизоада мисол пул вай мекунем кани ягонтон розӣ шиде нашиде барои ки кунтон пуле ки миёи а ютубтон фоида кунтон тангӣ мекунад пула шумо размекунед шонем си ганж гуфта ки ман $100 ман мепартом биё кадоми дили бурда доре накаде барои $1000 10 блогер мисол парта $1000 меша $1000 амура тақсим кунед 3-4 оилара мисол 5-10 оиларам $100 битие ҳаму яну демо бичора камбағал мегзарад чико кадестиам просто ёку ё не хали хчона маймун кадестиам маймуни байни халқ шумо мо ака тамошобин шидагем шумо маймунои дуруни зоопарк ине михален шумо охи ку ами любой одам ку дар Россия азоба кашидаги ку медона фаҳмиди не ки шумо азоби Россияра кашидаги несте шумо ба худо мегӯм ку шумо азоби Россия айвагуно сир кадесиам барои ҳамин касал шумо як бор биёе бинери наиҷара мардум барои касал ку иси сиршон мекунанд дар дуруни падезо хоҳанд уси сиршон мекунанд дар дуруни лесо хоҳанд ҳамун пула баром яса чанд ҳазор яса чанд билете мисол ҳам бародарам ба фикри ман дар мигапи ман розиям ки ҳам пула рое ки мисол ҳамиҷа бачаҳое ки дар берун хованд ҳамуно да обеспечивад ки як моҳашон авайса ози карантина уже бо дальше проделит мекунанд барои ҳамин нак розыгришта бас ки ӯ ба амеди мошин пошина маҳкам кине розыгришотона маҳкам накам мекора пад бас кине кор як рӯз не як рӯз ро пару меғалти ку як рӯз не як рӯз қатъи ҳамин одам ро пару меғалти била чи хеле марда ки е бача муш бизане девор чапа меша бире меҳнат куне а бача айб нест охи ё барои ба фели занакӣ ёфтагиам пил мардама дур шумо пранкои шумо маъне надора пранкои шуморо беғарз ҳамин тоҷико ягон вай тамошо беғара мардами ғариб бугу тамошо накунад дига ҳеч кас шуморо тамошо намекунад медоням мира шумо билад айвайшам просмотрам пул кор мекунем бо розыгриш кардеси ай розыгриш да ход омадест мардами ғариб ячтон гуфтаним илтимос ячтон бо мегум шумо бовар накунем ёра ба худо қасам ку як хелет ку бо медуре пиштиам хали балаболора мегире ман медонам ира ман ирам прекрасно медонам ки шумо гуфтиу гапо ку комментаторои дуруни ютубе медуроя комментария мекуне шумо итари ку бикуне и бизнес неста и я намуди мардама фребкиния розыгриш кади ку розыгришта биё натури прямо эфир даки ту ҳамо одама намешиноси на ту одама намешиноси биёр ҳамо одама ту ҳамо билета мегири ку одами шиноси худ дамети фаҳмиди ягон одами ини хали
так что пла партофтага ку удана мети фамиди ты мегири билетаку машинора мегире ради ку понт мемоне био короче розыгрыш кине машинта дахол мебинем и бизнес неста фамиди и харом хе бача кор хас 1050 наху миллион шумо кор кунед блядь шумо кайф кардест чо кардест шумо охи пли фароха шумо дам пул дар кор боша 1 рубл мисол 100,000 ами гарибо 1 рубли партан шумо соҳиби пул меше не ки блядь бас кине 1000 сум якним азо мардак бечора кунуш медара яхилиш да 3 рӯз 1000 сум кор намекунад дар вақти кризис пул неста ӯздани мами ҳама мисол кор стройко кор накардаст шумо чӣ бля мардума фреб мекунед шумо мардума фреб кардан ё бачо ино бачо шумо бачои ба ақл мардуми ғариб бачои ба ақл шумо чӣ зуд бовар мешед дам хали далбайбо бовар мекунед да соф қил да соф балабол да соф далбайоб мешинед шумо бовар мекунед а бачам 1000 сум айнами рамазон аёз пеш рамазон 1000 сум ки дар розыгриш якним азоре ки давай мепарти хона рои ки я чизи питани бигира мисол рамазон ҳами шумо да хуб не охи нигоҳ ки пеш рамазона ё розыгриш кардест баҷо бимбре бамустон баҷои бре я масҷида ёрдам кине баҷои бре я марди як одаме ки зорай баясм зора баянун зора яхел одам да тоҷикистон шумо бояд бре ваёра ёрдам кине паатои шумо шумо ку розыгриш пил шумо пил гуфтамем бре пил кадом рӯз ку дарутон хали пил қатӣ кунам хали пила мечинам дарутон меган ҳарчи бечора мирд ба ҳами пил мирд рафт пил гуфтам мирд шумо одам намешен одамам несте шумо балаболои дуни ютубе барои чӣ хез распачаши барои инеми айрӯи ти балабол барои мо ами фанати ягон чунесем райдер нормали савира мехона райдер хаста бачо не ки фанати ти мо абсолютно несем ти дами карьер зади ҳама боло буромади мисол зади исус шайтонӣ кади калони ҳамуно кади хита боз ям мардум айтун рӯ гардон норозӣ шуд мисол фанати ти ҳеч канеста ҳамун одам инами одама да каналочка ами авлод медиада фақат ки мекард видео шахер мекард айрӯзе шахера гирифт янима кард худиш видео кардеста ёзи худиш оне ман хали ма у хали эти ҳичи нест ти рақосае медони опера балети ти натури рақосае опера балети қати рустами калд ти уна я шайхи дига ҳар сетон короче шумо даеҷа куне хали договор мекунем фаҳмиди просто хали между собой мешине обсудид мекуне чизера договор мекуне мақсад мере усуда мешине уну шайхат короче мере усуда мешина мега ки туда сюда ма медонам барон чӣ ко кардага ӯ шайхаш барои хайпи худаш я вақто ваям хайп карда хуча просто ранги занакфирора расид фаҳмиди и гапора ку ҳозир шумо просто бояд гӯш кине ман медонам шумо просто нехе мегзароне ку шумо худтона ба ақл мегире и чӣ гуфт и ҳичи нест шумо ҳичи нестем шумо просто ақл номус дошта боше ку ҳамиқа мардум шумо да видео кардест яки шумо бас кине ҳами коротона бира меҳнат ки азоб бикаш пили меҳнат кади ти меҳнат накардести одам ти вообще меҳнат надорӣ ти пили мардума хурда гаштести тамом инемиқа гаптида баса баски розыгришта баски ки рӯбару любой хиқатит мезанем ку дар любой ҷо любой одамат қати ти қатиам любой қати гав мезанем барое ки мо барои суми худмон гав мезанем фаҳмиди барои суми ғарибон гав мезанем баса инами бачаҳо ғариб мисол инами хела накне розыгриш а бача дида як бор фреб кард ду бор фреб кард ҳамуро ҳам қадар инстаграм тема кардестиям ки ҳами пла хуб шумо бо чӣ хел ҳами розыгриш ҳами бовар мекунед мардум ку оли мардум беақл шидагиан яхе пацанон ку беақл шидагиан сразу мехезан пишти ва барон итария барон утария мебахше яхеле мебахше барони аз натонай натури барони аз натонай рустами кали аз натонай не конечно не шумо мехеза пиштишона мегире ман намефаҳмам ки айваё шумо да чӣ фоида мераса дар инҷа ту меҳнат кардести инами ҷавози ту меҳнат кардести дар россия ту меҳнат дорӣ ту пилтаку дарм ту вай дароӣ кардести фаҳмидести ту пилта охир ту азоба ту мекашӣ ту дар ягон чи фоида бираса ман бугум ки ида фоида мераса майли мо пиштиша бигира бас кине барон рустами кал унау шайхит ку бас кине дар дуруни инстаграм хайбозитона бас кине розыгришитона фаҳмиди бас маҳкам кине пили мардума обратно бигире роӣ кине дар ягон одами баақл москва роӣ кине мардум ку 1000